саломи худро мерасонам барои тамошобинони барномаи илм ва технология дар шабакаи Tajlive. дар замони мо дар асри 21 рӯз аз рӯз мо бениҳоят технологияҳои зиёди ғайриоддиро мебинем ки ҳамеша моро дар ҳайрат мегузоранд. аммо бо ин пешравиҳо дар ҷояшон намеистанд. имрӯз бошад мо бо шумо дар бораи технологияҳои умуман ғайриоддие ки майнаи сери шуморо ба ҷунбиш меорад суҳбат мекунем. барои истифода бурдани калимаҳои русӣ ва англисӣ дар забони тоҷикӣ аз шумо узр мехоҳем. акнун оғоз мекунем. ширкати Panasonic бо ҳамкорӣ бо ширкати ритейлер Roz як намуди сабади нав, яъне корзинаи навро барои мағозаҳо ихтироъ карданд. дар дохили ин корзина сенсорҳои махсусе қарор доранд ки ҳар як маҳсулоти харидаро сканировать мекунад ва ҳатто нархи онҳоро низ менависад. дар охир мо метавонем бубинем чӣ гуна маҳсулотҳоро мо харидорӣ кардем, нархи умумии онҳо чӣ қадар мебарояд ва ҳатто ҳамаи онҳоро дар пакет ҷамъ карда ба мо медиҳад. вазифаи харидор танҳо дар он аст ки ба назди касса рафта маблағи харидаро пардохт кунад. дар яке аз мағозаҳои Япония аллакай ин намуди сабадро истифода мебаранд. шояд чунин сабадҳо дар оянда дар дигар шаҳрҳо низ истифода бурда шаванд. дар ин вақтҳо флешкартаҳое ки хотираашон кам аст моро қаноат карда наметавонанд. ҳаминро ба назар гирифта ширкати Kingston соли 2017 як намуди нави флешкартаеро ки хотирааш 2 терабайт аст пешкаш кард. дар ҷаҳон ин ягона USB флешкартае мебошад ки ҳаҷмаш 2 терабайт аст. корпуси флешкарта аз металли мустаҳкам иборат аст ки маънои боз ҳам пурқувват ва боваринок будани ӯро нишон медиҳад. акнун дар бораи дучархаҳо суҳбат мекунем. шумо ягон бор фикр карда будед ки чӣ гуна одамон дучархаҳои мотордор яъне мотоциклро меронанд? ман ба шумо мегӯям, ин кори он қадар ҳам осон нест ва бениҳоят шубҳанок аст. бисёриҳо ҳатто метарсанд ки дар чунин намуди мусофиркашҳо бинишинанд, чунки ӯ ду чарх дорад ва ҳангоми гардиш метавонад биғалтад. акнун шумо метавонед ин шубҳаро аз худ дур кунед, чунки ширкати Honda як технологияи наверо баровард. ин технология системаи электронии гардиши нақлиётро ба уҳда мегирад ва балансировкаи дучархаро бошад боз ҳам осонтар мегардонад. рули чунин мотоцикл ба махсус компютер пайваст карда шудааст ки ҳангоми тоб додан самташро ба назар мегирад, баланси дучархаро баробар мекунад ва боварии ронандаро боз ҳам зиёдтар мегардонад. ин дучархаи мотордор метавонад дар ҷояш рост биистад ва ҳатто беронанда худаш аз қафои соҳибаш биравад. ширкати Sutex намуди нави экзоскелетро баровард ки барои осон кардани корҳои вазбин ва мушкил истифода бурда мешавад. номи ин технологияро Max гузоштанд ки дар бадани одам пӯшида мешавад ва ҳангоми бардоштани ягонбори вазбин кӯмаки худро мерасонад ва одами борбардор бошад ягон мушкилиро эҳсос намекунад. ин экзоскелет аз 3 компонента иборат аст. якум компонентааш миёни одамро медорад, дуюмаш кифтҳоро ва сеюмаш бошад пойҳои одамро мустаҳкам медорад. маълум карданд ки ҳангоми бардоштани бори вазбин ин экзоскелет 60% вазни онро сабуктар мегардонад. бо ҳамин тамом бинандагони азиз, дар охир фаромӯш накунед ки ба шабакаи мо дар YouTube обуна шавед ва дар дигар социални сетҳо низ моро пайгирӣ кунед. мо хурсанд мешудем агар шумо ба сомонаи аслии мо tajlive.tv ворид шуда ва дигар наворҳои моро низ тамошо кунед. бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.